ассалому алайкум апау хоҳарони азиз, имрӯз мо бо шумо блинчики тайёр мекунем. 500 мг ширро дар алоҳидагӣ гирифта гарм мекунем ва дар косаи алоҳида 3 то тухм, каме намак ва бо таби худ каме шакар илова карда бо венчик каме лад мезанем. Баъдтар шири гармро илова мекунем. баъд он илова кардани шир мо 200 грамм ордро илова мекунем ва баъди орд мо 50 миллиграмм равғани растанӣ яъне ки аленаро каме гирифта илова мекунем ва пухта мегирем. умедворам ки ба ҳар яки шумо писанд меояд ва яке аз рецептҳои дӯстдоштаи шумо мешавад. ба ҳамаи шумо нӯши ҷон.